Ассалому алайкум бародаро, ана қарор дорем дар аэропорти Тоҷикистон. Шумо дар як хабарро мехоҳам бирасонам, ки рейси Душанбе Шарм-эл-Шейх кушода эълон шид. Шумо метавонед, ки прямой рейстона ай Тоҷикистон бигиред, рост Египет сафар. Алло нигаҳбони ҳама, мо да сафари бехатар. Айни истироҳат дер накунем. Саломат бошед. Добро пожаловать в Египет, добро пожаловать в Шарм-эль-Шейх. Впервые, пожалуйста, разрешите представиться или просто угадайте, как меня зовут. Я сказал вам, нет, не скажите, хорошо? Мухаммад. Нет. Ислам. Нет. Роли. Близко. Хорошо. Меня... Саид. Нет. Нет. Вот, вы не можете отвечать правильный ответ, я уверен. Вот просто неожиданно. Хорошо, вот меня зовут Кирилл. Я представляю. Конечно. Мой шок в шоке. Конечно, в Египте. Неожиданно. Да. Да. Я представитель компании Нефертур и буду сопровождать вас до вашего отеля. Вы раньше прибыли в Египет? Нет. Там первый раз? Да. Хорошо. Бародаро, ассалому алайкум. Ана мо расидем дар гостиницаи хидмон. Номи гостиницамон Сивидвафли. Салом алайкум, мардум. Мо дар Египет расидем. Погодаш ҳозираш да зурай, шамоли гармакай. Омадем, расидем. Моро встреча дорам. Уна микроавтобусай ку майдак. Уна моро мегирад то гостиницара мебарад. На самом деле рӯз ба рӯз тараққиёт дига шудеса, рӯз ба рӯз пешравиҳо хубтар шудеса. Представит ки миёи ай любой ширкати туристӣ билети дилхоҳ ҷора мехарӣ, меорам ба тамоми камбудиш комфорт ра встречат мекунам. Мери истироҳат мекунӣ, бо мегардӣ, мера ай қафои кор борот мешавад. Зур. Ранги солҳои пешинане ки буфрои як моҳ такси буковӣ, як сол гостиница буковӣ. Ҷамъаша хичон организоват мекунанд, мефроям хе шеф бори мегиранд надасташ. Мераем хай қафоями. Иҷа дане кама чира гред мекард, яъне ёва бирави. Ман ҷара сидем марожни мо додам. 10 метр омадем, об мо додам, болотар як 100 доллари дига мо метавонам. Роҳат мекунем ба. На самом деле ку ҷо барои кайф айда. Чӣ хеле ки гуфтум, гостиница беҳадди бад калонаи бачаи. Медони ира ба видео нишон дода намешад. Зиёда ай 20 таинам хеле бассейн дора қариб. Дар любой ҷош бассейн, масейн, аквапарк ҳама чӣ дора. Хайна камтар камаш кани зиёда ай 12 бассейн дора. Чӣ чизи мех? Акай Матин, чӣ чизи мехри пулшама додагим ака? Баъзе. Барам сокои тавсия додагим. Бародарои азиз, сокҳои болаззати ана ҳамин гостиницаро Закари Саид мечашаду ва мо мазза ва таъмашро мегӯям. Марҳамат, айниҳо рехтаем. Ай чашидан ранги ҳама одамои дасти маърака шуда. Ака! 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 Ҳар дувоё фақат коршон хандидану хурсандӣ кардан. Рӯз бо кадомеш кадомеша прикол кард чӣ? Қатъи ё зиқ намешид. Беш мардум дагаҳанда неудобно намешад. Рафтем наора бигирем. Проблема бошад, хоб, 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 майли. Майли. Гудака назану битарсон.